ассалому алайкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадин ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, ман медонам ки ҳама занҳо, духтаракое ки мехоҳанд ки курс бигиранд, курсҳои нав ёд бигиранд, хеле чизакои пухтупазои бо сифат, баъд бинед чихе пухтупазое ки фасони бадан барои шумо пешкаш мекунанд. Кондитерский курсай, як одами шиносай, одами дилпирай барои шумо пешкаш кардистам. 18 ноябр сар мешавад курсшон. агар ки кадоме ки 3 нафаре ки аввал курсда дохил шавем, бо скидкаи нархи дастрасай курс. нақша пурсен, номерашона дар рӯи экран мемонам. пурсен муомила кунед. якум одамое ки ҳами 3 нафар мешаванд, бо скидка курсда дохил мешаванд. тамоми чиз ҳастай бинен, дар курс ёд дода мешавад. ҳунарай худ мекунед, хоҳин фарзандотонро роӣ кунед. дар тарафи гулдаста 80 микрорайон духтаро адресшон студия доранд. дар студия ёд метиҳанд. беҳад бо ҳамин маҳсулотҳои босифат шумода меомӯзонанд. кремҳои босифат, тарзи кремҳои нағзи бамазза ки безарарноки, бе ягон химикатай барои шумо меомӯзонанд. курсшон дар инами тамоми пухтупаза дидестен, ҳамино ҳастай. бо гап занем, бо нишонтон метиҳам мефаҳмонанд. адресшон ҳами даруни душанбе дай. кадоми хоҳишмандай хоҳем фарзандотона ина номерода муроҷиат кунем. беҳтарин курс. духтаро, ана ман рецепти торти сказкаро барои шумо пешкаш мекунам. ӯ сол карда будам, ана ин солшам тамошо кунем бо шакли дигартарак, камтарак барои шумо ҳама вақт як рецепт дорам духтаро. камтар намудша дигар мекунем. мисол ӯ сол кругли карда будам, имсол чоркунҷа мекунем, қабача камтари пасти калонтар мекунем. дариҷа дар кора 3 дона тухм, 110 грамм маргарин 110 граммай 70%, 3 дона тухм, 200 грамм шакар, анами оби набот ма истифода бурдестам. агар ки шумо асал истифода барен 6 қошиқ истифода мебарен. ма оби набот 175 граммаям, пачкашда навистагия. ҳамроҳ мекунем. як қошиқ сода дар пешмон мемонем. 350 грамм ордуш 350 граммай духтаро. аввал нами маҳсулотое ки тухм, асал, оби набот, маргарин, шакар якҷоя карда дар рӯи плита мемонем то об шудан шавад. об шуд, содара як қошиқи калона ҳамроҳ мекунем, мекобем. вай вақте ки алобиш гарм шава, гасид мешава, реаксия метиҳад, баланд шудан мегира, объёмаш сафед мешава. ҳамон вақта аллакай мо мегирем, дигар намемонем дар болои плита, мегирем дар дигар тараф мемонем. какао ҳамроҳ мекунем. какао 25 грамма, какаои кент ҳамроҳ кардам. барое ки торти сказка бояд шоколадни хушрӯ шава. якташа бинен уқа шоколадни намекуна. вақте ки мепазен, бо рангаш беранг мешава. ина дуюмша ки меандозем, ба шоколадни хушрӯ мешава. вақте ки мепаза, рангш агар коричневӣ, молочнича шава, иқа хушрӯ намебиёяд торт. бояд амхе тёмни шоколадни шава. ордам ҳамроҳ мекунем, гарму гарм. баъд ман хеле сахти бад намекунам хамирша духтаро. барое ки вақти сахти бад шудак, беҳад хеле хамири кулча бори мешӯранша, ухали намекунам. ман ҳами хел аяк лав пухта мегирам, худаш хунук меша, сахт шудан мегира. агар орча бисёр андозен, вақте ки тунук мекунен, мепаза, беҳад сахти бад мешава. аввал камтар я сахтак мешава, ман мепазам мулоимай, ба ҳавош ки зад хунук шуд, камтар сахт мешава. вақти крема мекунем, як намуд мулоими пузирокдори бамаза мебиёяд. дар ҳарорати 150 дараҷа ма пухтам. 200 меша духтаро. 200 мемонен, пешда месен 3 дақиқада аллакай мепаза. агар духовкаотон баланд боша. духовкаи ма баландай, ман 150 бо мондум ки я 5 дақиқадай хеле насӯзонумша. ина бинен 3 қошиқи андохтам. хамира тунук мекунем бо орд. камтар ма ба орд тунук мекунам. ҳозир аввал ки гармай, тез тунук меша, кор осон меша. вақте хунук шуд, бо камтар сахттар мешава, барое ки маргаринаш хунук мешава, ях мекуна. ана ҳозир ма бо тунукнак қати, ролики тунукнак қати тунук мекунам. чоркунҷа бояд кунем. мо шакли чоркунҷара баъд ба корча мебарем. ду вариант дорем духтаро. хоҳем пухтак ба бибиренша чоркунҷа.
мешава ки бо ихелам хамира чоркинҷа бурем баъд дар духовка монем зиёдиёша барои крошкоҳои торуш барош ака ороишаш бо таби дили хитона ман осона ки оддӣ кардам барои ҳаррӯза хӯраки кӯдако. Агар хоҳем ки барои ягон ҷо бурдан боша орову торо диҳенша ё ягон барои ид маърака метавонем ки шоколад об кунем дар болош бирезем. анам хали ҳар якташа чоркинҷа карда бирида пухтам 5 қабатш кардам. Дар иҷа 800 грамм қаймоқи килоакия духтаро сливки гуфта мехарем аз саховат гирифтам идафъа. Последнее время аз релакс бисёр мегирифтам. ҳозир аз саховат гирифтам 100 бардам аста гипразем дам 200 грамм шакар қатӣ мекобемша аввал ба қошуқ баъд ба миксер лат мезанем. 10 дақиқа лат задам барои миксери ман мошинисташ пастай. миксери калона набровардам ба майда задам осонтарак тезда барои торти на он қадар калони бадай. И торти мо духтаро ҳоз ма диаметрша мегум чанд сантиметрай. Ма ба ҳамин рецепт мекардам 7-8 коржик диаметри 20 мекардам. майдаҳаки круглик вай мекардам 20. ай диаметриш калонтарай. И торти чоркинҷа 29 сантиметр, барш 25 сантиметр. торти хе калона ки хушрӯвай духтаро барои ки ира 5 қабат мекунем. оли баъди пухтан крем кардан питатсия кардан бо мебурам нишонтон метиҳам. крема анами хел задан мегирем то як хел шиданша ғавс мешава. И ранги мороженое меша духтаро ма ягон чи дига ҳамроҳш намекунам. сӯгӯшони молоко ягон чи намекунам. варианти крем бисёрай. ина коржора бинед чӣ хел хушрӯ омадаги 5 та коржай. варианти крем мешава ки бо заварной кунӣ мешава бо крем пломбир кунӣ. заварной қатӣ ҳами сливки якҷоя карда ба миксер мезанӣ крем пломбир мешава. лекин ин намуд ҳол як бор кунен ку баъд мефаҳмин раҳмат мегӯен. кремш ранги мороженое меша питатсия мекуна аҷоибот бамаза мешава. баъзе одамода намехоҳанд креми заварной мегӯянд ки хеле бӯи орд мекуна бадхӯр мешава. лекин вай вариантам хушрӯай пеш союзни рецептай пешам халӣ мекардем. ҳозир ма ба ҳамин рецепт мекунам ба ҳамин крем мекунам аҷоибот ба маза меша духтаро. дига молумол карда заварной намекунед. ҳамихе қаймоқам мехарен ба шакар мезанена саросима мекунен торти аҷоиботи ба мазаи молои мебӯя. ранги мороженое кремша намефаҳми кремай необычный то десертои необычный мешава. оли тайёр кунен. лайка фаромӯш накунен духтаро. и ҳама меҳнатҳо барои шумоай. обуна шавен каналда. канали навам да ина Сурайё Мамалаев канали нав кушодагим. и каналамдам обуна шавен ки оли рецептҳои меша ки ма подписчиком камтара ки дига бисёр шава. дига рецепт да уҷа мепартом бо да иҷа намепартом да уҷа мепартом. иҷа да мепартом бо дига рецептора да хали ҳар дужда пеш мебарам. барои ҳамун ай рецептҳо қафон намонен. обуна шавен канали навам дам силкаша дар поёни комментария закрепид мекунам. Сурайё Мамалаевай беҳад пухтупазои нағз барои шумо пешкаш мекунам. телеграм дорам духтаро. дар телеграмам обуна шавен. дар уҷа метавонед шумо саволу ҷавоб диҳен. як дигария поддержка кунен. мебинен ҳаррӯза ма гап мезанам дар телеграмам. духтаро силкаи телеграмам мемонам. баъд духтаро бисёриҳо курси китай мепурсиден. курси китай то ҳоло давом дорам. ман курс ёд метиҳам аз хитой бор задана бо тарзи осон барои шумо мефаҳмонам. номерои мада муроҷиат кунен. кадоме ки мехоҳад курс гирифтан ёд метиҳам аз сарш то охириша самостоятельно аз хитой бор мезанед. бизнес мекунем барои фарзандо барои оилаи хитон буҷети хонатона эконом мекунен. бо дару пуле ки мисол шумо қимат мехарен аз Тоҷикистон метавонед чанд чизи дига зиёдтӣ аз хитой бигирен. тамоми чиз ҳастай дар хитой. ба либос ба обув ба мелочёвкаи хона чизе ки шумо дар кора дар хитой ҳаста ёфта метавонед. духтаро ман аллакай ду канал дорам ака. и канали Мамалаев май бисёриҳо мешиносед. канали Сурайё Мамалаев дуюм канал май духтаро. иҷадам обуна шудан гирен. иншоалло бо наворои нав рецептҳои нав дар канали навам мешава. дар иҷа духтаро анамихел крема ҳамаи ҷошда мекунем. нами 800 грамм крем ба хушрӯ амихел сер крема кардам ки хушрӯ питатсия куна. ҳамихел торти хушхӯри бамаза мешава. ба ҳамин рецепт ҳатман тайёр кунем пушаймон намешавед.
баъд ами майдаҳоша гирифта ба блендер ман майда кардам крошкаҳоша ҳамун зиёдиҳое ки чоркунҷа буридем ба 3 дона тухм як торти калон шуд духтаро дига чӣ мефоратон ба оби набот аҷоибот мешава агар ки хоҳен асал гӯен асалам мешава асалам ҳамроҳ кунед бе ягон секретай духтаро чизе ки ҳаст ма барои шумо ҳама вақт нишон медиҳем ки шумо тайёр кунед продуктоотона ҳамихел чизе бамаза бипазем барои оилаи худтон продуктоотон ҳайф нашава ман ҳеҷ вақт ягон бор секрет кардагӣ нестам рецептома ҳамаш бо дили соф ба охири шумо рецептош бо менависам дар описанӣ бигирен худтонда сохранид кунед ина торта ман аллакай крем кардам мемонам дар холодильник намемонам духтаро ман дар даруни духовкаи хунукшудагӣ мемонам и хеле хушрӯ питаться мешава дар холодильник уқа хушрӯ питаться намешава торт хунук мешава ана ман аз духовка буровардамша 7 соат истод дар даруни духовка буровардам қаймоқш ҳечи намешава духтаро гӯен ки тирш меша ҳечи намешава ина мисл и сливки мебарем шабинен мулоим меша аллакай корча худаш даромада мерава ай мулоим меша аҷоибот хушрӯмадаги оз даруноша питаться кадагиоша шумо да нишон метим духтаро ки бубинен дар ҳақиқатан чӣ хел торт мягкӣ мебиёя аввал коржора пухтанда ай духовка мебурорем камтар мулоимай баъд камтар сахтак меша шумо фикр накунед ки коржотон сахт меша я крем мекунед бо як намуд питаться мекунад ки ира бинед чӣ хел мягкӣ чӣ хел серкреми хушрӯ ки ҳамқа питаться кадагия аҷоиб бамаза мешава духтаро мулоим мешава ина баҳри шумо рецептора бигирена дастгирия фаромӯш накунед фикрҳои худтона дар комментария бинависен лайкҳора бимонен то ки як зани дигар дар ҳамин рецептҳо бироя хабардор шаванд ана михел пухтупазои нағз барои фарзандо барои оилаи худшон бикунанд раҳмат барои ҳаматон дӯстони азизи ман барои дастгириҳотон барои суханҳои хуб барои сурух карданатон раҳмати калон духтаро дар инҷа духтаро борои хитои ма камтарак распаковка кардистам бор бисёр омадагия вақт намеша ки ман видео кунам шумо да ҳама ира нишон диҳам камкам заказ гирифтам либос намегирам духтаро фақат ами чӣ гирифтам ол нишон метиҳам кадугузаронак ами блендер нами найсер дайсер нами борои мардумай нами ай ҳамиё худам ки дорам заказ кардан заказ гирифтам барои духтарора лекин хали либос чизо намегирам духтаро заказ обув либос намегирам ӯ брижа барои духтари майдаким буд не хали барои худ ма гирифтам чанд қабат маъқулам буд хайдаф заказш кардам ина хали блендер чоҳоя мини блендера ҳушон намекунам барои дар каналам чанд бор кушодагӣ меёра барои клиентоа аз закаси нами подписчикоан ина шапкача барои духтарма кардам ина шапкачаи хуш роҳак ина метонед шумо духтаро шапка шарф вақте худтон ки агар ки дар ҳамин курс иштирок кунед бо нархи арзон ҳамаи чиза заказ мекунед духтаро шумо натарсен лекин ман пешакӣ мегӯям ки айрасия будагиҳо нанависен шумо да қинай ба хотире ки карта надорен мепурсен ноумед мешавен ина айрасия менависен ки ман мехоҳам курса ёд гирам ине ки картои россия намешава картои тоҷикистон қади пайваст карда метонен и барои рамазония духтаро пешакӣ дидам заказш кардам сумка барои худам кардам сумкаш ба қуввати хушрӯай духтаро барои россия ма барои чӣ мегӯям ки ноумед мешавен карта намеёвен баъзеҳо меёванд дорум курс дар ай россия картои хеш товарушона пайваст кардагиан одамои наздикшуна баъзеҳош намеёванд карта ноумед мешаванд барои ҳамин фақат тоҷикистон боша бо хубай ки тоҷикистонда карта ай худшон карго ҳамин тоҷикистон да россия да мера то москвара каргово ба ҳар ҳол бисёршон карта намеёванд на тоҷикистон марҳамат касе мехоҳа нависем байни хали кадугузаронако заказ мегирам кадоме ки заказ карданияй ай ҳамиё заказ мегирам 90 сомонӣ духтаро 90 сомонӣ пешакӣ нарша мегум пешакӣ пулша мепартоен ма заказ мекунам омад бортон менависамтон биёин барен и кожаи духтаро кожа кардам як чиз ма переделка кунам бояд кожа ния ҳам барои ҳавай кожа заказ кардам ки ба ҳамин кожа ранги клей мечаспонамша
шубаи кожаи дорум, як ду ҷо кожаш безеб шудагиам, кожаша меканам, ай сар мекунам, кожаи нав мезанамша. Ана и духтаро чияй кнопка занак аппарат, ина иш барои медонед чия чизияй ҳама даркорияй. вақте ки дар синтифон адёл шумо налочка пададиальник мегзаронед, курпа дагзаронед пададиальник меҷумба иси мерако адёл анамура мегирен, анами аппарат қати маҳкам мекунед, намеҷумба дига. хеле чизо ҳастай, тамоми чиз дар хитой ҳастай духтаро. ина закази подписчикомай хелашама тақсим кардам, увора навор накардам, ина иёша идаф бухай навор кардам. я паток омад, чанд нафар одаморо тақсим кардам, ҳозир бо раҳда бо омадестай. инам хеле чизошна фақат заказ гирифтам. пешаки передоплата мекунем, ба ман заказа роӣ мекунам. омад бо номеротонда менависам духтаро ки биёин боротон омадагия, кадоме мехоҳа биёя, кадоме мехоҳа ки омадан намехоҳад, доставка мекунем ша. либос обув намегирем духтаро, закази хеле чизо. ина баъди ҷада духтаро мошина заказ кардам. ҳамин мошина маъқулам шуд. беҳад вариант бисёр мошина дошт. ман чанд моҳ буд фикр доштам ки кадомша заказ кунам, ба кадоме ки дузандаҳай медонам, мо ки дузанда будем медонам ки чӣ хел даркорай. ҳамин ҷуки пеш буд ку бренди ҷуки беҳад нағзай качественияй духтаро. и бо дарунашда чанд чизакҳои дига дора. мошинаи хубай, корпусаш полни оҳанияй, пластмассаш ба қувватай, хеле духтаншам тезда меравад, хеле тормоз карда намерава. хушрӯ мерава, столик дора, болои стол дабо мемонӣ, хушрӯи бад мезана, ина заданашам бубинед чӣ медавона. ғавз чизорам мезана, петли ҳамаи чӣ мезана духтаро. агар кадоми курс хонданӣ боша, инами ҳамаи чизора ёд метем бо секретош, худаш самостоятельно бор заказ мекуна. а кадоми барои заказ мегӯен ки морам ами ранги худат мошина заказ кун, 1300 сомонай мошина то омадан расиданаш 1300 сомон мешава. раҳмат барои дастгиритон духтаро.